24 рубл 14 копейк мо заказ кем ҳисоби комиссия дар баланси мо гузашт 22 рубл 23 копейк ва 361 рубл ки мо заказ кем ҳисоби комиссия дар баланси мо гузашт 357 рубл. Салом алейкум дӯстони азиз, аз сайти VMR Fast сайти бевложения ҳастае ки бевложения ҳам подключат мекунем, ҳамун подключат намекунем, ягон сайтуна подключат намекунем, просто так подписатсия кардан ё ки ягон лайк мондан задани мондан кор мекунем ва ҳамаи шумо маълуме барое ки ин сайтам видео кардаги будам як бор ё ду бор пештар видео кардаги будам. ҳозир медорем бор дига ҳам сайта осонтар мефаҳмонамтон ва ҳамун сайт пула мегирем ку платид мекуна ё ки не, барое ки ма дар ин сайтоани давно кор кардаги нестам. ҳамин сайтои бевложени чанд тай ҳастай, хостесам ки хеле ҳамаша ята видео карда бо я бор дига нишонтон мутон, барое ки ма айпаи кори бори худам дига дар сайтои хеле хай проект кор накардам. барои шумо ҳамин сайтои бевложениша ҳамаша нишон доистам, барое ки оли сайти бевложени як 1000 тай дига ҳамаша оста хеле нишонтон метавонам. барои ҳамин аввал сайтое ки пештар нишонтон додагӣ будам ҳамаша нишон метавонам, баъд бо оста сайтое ки нишонтон додагӣ набудам баъд бо воша нишонтон метавонам. сразу мегзарем ба сайт. короче сайти бевложения ҳамаи намудаш метавонӣ кор кунӣ. ай соли 2014 кор кеса хай 10 сол шидаг. дар ин ҷо мо регистратсия мекунем, 20 тара регистратсия нависагия регистратсия мекунем. метавонем ки через логин парол мо регистратсия кунем, через контакт через Google мо регистратсия кунем. вақте ки регистратсия кардем ба сехатаи боло медароем, баъд камтар ба поён мерем, дар ин ҷо нигоҳ кунем профил нависагия, ба профил медроем. шумо дар онҷо метавонед ки эмайлтона подтвердид кунед, номери телефонтона подтвердид кунед, баъд номери пер кашлоктона сохранид кунед. вақте ки сохранид кардем, баъд дар ин ҷо метавонед ки ай задания кор кунед. ягон хел аккаунтомона пайваст намекунем, просто заданияда медароем тамом. вақте ки заданияда даромадем, нигоҳ кунем дар ин ҷо соцсетия ҳама метавонед ки кадомиҷа фуратон монед. ай ҳамада хубам соцсети дамонед, ам телеграм подписатсия кардани сӯса корш мекунем. ман ҷа якчанд заданиро пур кардам, дар баланси ма 24 рубл 14 копейка бо 12 задани дигам дар ажидания 9 рубл 47 копейки дига мешавад. барои ҳамин нигоҳ мекунем ки чӣ хел мо дар ин ҷо кор мекунем. мо соцсет дамебинем, дар ин ҷо ҳамаш телеграм инстаграм чӣ мебурад, ҳамаш осона, ягонташ ҷои қиён надорад. нигоҳ кунем 3-4 та задани аллакай ҳамин соцсети ҳастай ва баъд дар ин ҷо нигоҳ кунем чӣ хел фаҳмем ки кадом админош платид мекунад, кадом админош не. дар ин ҷо нигоҳ кунем 7202 карга, значит ки 72 дама платид карга, ду задани дига дар обработка. и админш оли бидроя бо ду задани дига кадоми равон карга дар обработка шам платид мекунад. шам бистана ҳами ба фикрам ки як админе, барое ки автоплата дора, автоматически платид мекунад. ҷа камтар автоматически оплаташ камтар қиён, барое ки ҷа код мега, ягон хел секретни код мега, ҳамун дар постош ҳамун словара мемонӣ, подтвердиш мекунӣ, автоматически мегзара. ҳамин ҷа нигоҳ кунед ҳамаш телеграмай. бо ҷа загрузиди шо мекунӣ, бо айпоинаш пайдо мешавад, барое ки дар боло 304 та задани ҳастай. ҷа телеграм бото анастай, телеграм канало анастай ва най админаш намедонам кадом аста, кадом заданиёш ки инаҷа ҳамаш нови нависаги, ҳамаш ба фикрам ки як админе. барое ки нигоҳ кунед оли 100 та задани дар обработка, 99 та задани дига дар обработка, барое ки айди наям хеле оли админиш платид кардаги нест, значит ки платид намекунад ва ягон ташам платид кардаги нест. инаиш боша инстаграма активност ва инстаграм навистагия, барои подписатсия карданаш 35 копейк мета 48 нафара платид кардагия. биёна барои шумо тайм задани инстаграм шаншон метон, бояд дига телеграм шаншон метон. дальши пула вивод мекунем, барои ки ҳамаш заданиёи осоне уже хитон фаҳмидем. дабулаи ҳамун активност ва инстаграм медроем ва нигоҳ кунед ин админиш беҳад хуба, барое ки ай админ шама як чанд заданиша пур кардаги будам. нигоҳ кунед вообще 49000 дама платид кардагия. ин заданиш боша просто инстаграмша подписатсия мекунем, ҳамун 15 постида лайк меонем, тамом логини инстаграмона дар отчёташ равон мекунем. на чат выполнение мекунем. баъд чӣ хел мо ба инстаграм дорем, дар ин ҷа нигоҳ кунем перейти на сайт для выполнения задания нависаги, метавонем ки через ҳамин силка бидроем ё ки дар боло нигоҳ кунем силкаша мондаги ба оҷа дрома намешавад, не ки болоямда меҷихем ранг копировать мешавад, болошда открыть инстаграма медроем. роз подписатсияш мекунем, 15 та посташ да лайк мемонем.
вақте ки 15 заданиш лайк мондем, обратно ба ҳамун сайт медроем ва камтар ба поён мерем. Дар поён нигоҳ кунед, ҷои отчёт равон кунимон ҳаст. Дар ҳаминҷа логин монад, через ҳамун собачка менависем. Хеле англиси хати ҳамун логинтон медонам ки ҳамун сайна қардина ку, ҳамун хеле сайна қардинаш менависем, мерава. Вақте ки ҳамун сайна қардин фарқ надора ки шухи ҳамун логинтон чизи боша, бои хеле сайна қардин нанависем. Барои ки ҳаст одаме ки вали сайна қардин менависанд, нигам чӣ гап мешавад. Логинтона мемонед, отправить мекунем, тамом. Дар ҷо агар скриншот гуфтагӣ нест, агар скриншот мегӯфт, дар ҷо худаш менависеш ки скриншот равон кунед. Агар ки скриншот мегӯфт, дар ҷо устави скриншот ҳамун файлша мемондем. Логинтона гуфтагӣ, логинтона мемонед, отправить мекунем. Вақте ки заданиша пир кардем, так назад чӣ мекунем, бари экран ҳаминҷа қим галочкаш аиҷа гум мешавад, баъд дар ҷо нигоҳ кунем, аждани проверка месегия. Бо мо метонем ки дигаша кор кунем. иш боша ҳам задани ҳамун кадом админи гуфтум ҳастан, гӯя 3 задани дар обработка вол платит кардагӣ неста. иш боша 35 каса платит кардагӣ, таш дар обработка занаш платит мекунам, мебинем иш айву контакт. Айву контакт ҳанамаш осона. Айву контакт ча медроем, мебинем ку чӣ гапай. Айву контакт чӣ боша, дар ҷа ҳамин текста гуфтагие ки копировать ки даму в контакт добавить ки. Баъд ҳамун силкае ки ҳамун худмон добавить мекунем, ҳамун пости дар страница худмон ҳамунро равон мекунем, чизо хуйна ёхи. Вақте ки мера копировать кардем, дар ҳамун контактмон добавить кардем, дар постмон ҳамун силка ҳамун постмона копировать мекунем, дар ҳаминҷа меонем, отправить мекунем, тамом. ин задани ан шидак тайёр. ин задани дигареш ҳам бошад 2 рубл платит мекунад. барои аз задани 2 рубл платит мекунад, айву контакт ҳамаро платит кардагӣ. медроем мебинем чӣ мегӯяд. просто ки ба ҳамун силкаш медроем, дар ҳамун силка 1 минут бор месем, скриншот мекунем, равон мекунем. начат выполнение мекунем, гап неста. перейти на сайт мекунем. короче мегӯяд дар ҳамин сайт 1 минут бестем. майл 1 минут местем. ина 1 минут шуда, бас скриншот мекунем ҳамин сайт. ҳамин сайте ки дар дромагем уҷа дар чатош скриншот гуфтаги ягон хеле силка неста. скриншот мекунем, обратно ба сайт медроем. ҳамун скриншот ки агимонад дар ҷа вставить скриншот мекунем, равон мекунем. вақте ки ҳамун скриншот монамонем, дар ҷа худашам хеле барои обрезат пайдо мешавад. ҳамун полни, ҳамун главни экрани скриншот ки агимонад, полни мемонемаш. ай боло то поёна ҳамаша равонаш мекунем. сохранить чӣ мекунем, равонаш мекунем. вақте ки скриншотмон загрузка шудак, отправить чӣ мекунем, тамом. вақте ки отправить кардем, ягон чизи дигар гуфтак, просто дар ҳамин тексташ ягон любой текста бинависиш, бирава готоваш бинавис. барои ки ягон вақте ҳам хеле ҷои холӣ мемона намешавад, готоваш мекунӣ, равон мешавад. мегзарем бо ба дигар заданиаш. короче мо барои шумо инстаграм ва контактша нишон додам, я тагар телеграмша нишон метам, тамом. телеграмаш боша иҷа даста телеграмша медроем. баъди чӣ гуфтагия, дар каналаш подписатсия мекунем. дар охирон 2 посте ки добавит кардагия реаксия мемонем, ягон лайка, ягон дилака мемонем. ҳамонро скриншот мекунем ва фикрам ки ҳамун ҳар ҳамун постош дар скриншот ҷо мешавад, агар ки шава постош калон набошад. начат выполнение мекунем. дар каналаш ҳамин хел подписатсия мекунем, ҳамин хел 2 пости охираш дар ҳамин скриншот ҷо мешавад, просто ҳамин ягон реаксия мемонем. ҳаминро скриншот мекунем, обратно ба сайт медароем. агар ягон вақте ки ҳам хел телефонтон задания баромад худаш, ё ки ягон чиликтон ягон ҷо дигар хато рафт, ӯ аз задания поли мебура, метавонед ки обратно бо ба ҳамун задания бидроем. задания медроем, дар боло нигоҳ кунед, выполняется нависаги, ба шарте ки дар инҷа пайдо мешавад. шумо ҳамун заданиро начат выполнение кунед, дар инҷа худаш пайдо мешавад дар поён. дар поён ҳамун заданиятон худаш ҳаст, дигар гумш намекунед. ба ҳамун медроед, ҳамун скриншотона мемонед, равонаш мекунед, тамом. уже ма 16 задани дигам дар обработка мешавад 12 рубл 32 копейк. дар инҷа осона кор канаш, тез корш мекунед. баъд чӣ хел мо инҷа пула бигирем. дар баланси мо 24 рубл 14 копейка. основной баланс медроем. метавонем ки инҷа дар пер кашлок монам бигиремаш. дар инҷа минимал кап пула дар пер кашлок гирифтан ай 10 рубл. инҷа мобилни телефон 100 рубл ва фикрам ки номерои Тоҷикистонда намешавад. пер кашлока интихоб мекунем, вивестиш мекунем. ҳамин хел загрузка мерава, уже пул автоматически дар пер кашлоки мо гузашт. бо ина смс шумад, бо медароем ба пер кашлок мебинем. 24 рубл 14 копейки мо заказ кардем, ҳисоби комиссия дар баланси мо гузашт 22 рубл 23 копейк. короче ай сайти крашан, айҷам пула вивод мекунем. ма як қариб 20 бор ами кейси дромагӣ ҳуй кардем.
هر روز با فکر که من همین هوی میکنم 50 روبلش 100 روبلش هوی میکنم چند باری که هوی میکنم چند با در روز چند بار هم ویدیوش میکنم و ایشانی یازی او را که سینمات کنم گفتم که ایشانی ویدیو کنم در این ویدیو برابری همون سینمات کنم ای سای چنانزی ویدیوش میکنیم با میبینیم که ای سای چند بگذاره با نشان تون میتونم با بلای هم بالانس میدرویم ویود میدرویم مینیمال که پولا گرفتن ای 1 روبل در بالانسی اساسی ما 361 روبل برای ویود کردن هسته 361 روبل در پایان میمونه заказать выплату میکنیم و پولای بالانسی ما ای بالوش списать شده گواش داد میکنیم ایشان بگذاره ایشان برای شما نشان میتون و 361 روبل که ما زکاس کردیم حسابی کمیسیا در بالانسی ما گذاشت 357 روبل. ссылка سایت در کامنتاری و در اپیسانی ویدیو مونده میشود.